идомаи афзоиши нархи сӯзишворӣ дар моҳҳои ахир дар тоҷикистон ронандагонро бештар нигарон кардааст. мегӯянд аз ин ҳисоб рӯз то рӯз харҷашон бештар ва даромадашон камтар мешавад. 500 сум намерехти ҳафта мегашад 500 сум намерехти 2 рӯз мегардад. ҳувайдо бензин истифода мебарад ва нархи он дар нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ душанбе 10 сомонию 50 дирам то 11 сомонист. 2 моҳ пеш арзиши бензин 9 сомонию 50 дирам буд. ронанда Наҷибулло Азимов инҷо барои хариди гази моеъ омадааст. Нарх хесена 6-7 я ҳафтада уже 1,5-2 сомон хеста. нархи гази моеъ моҳи қабл 5 сомонию 40 дирам буд. сӯзишвории дизелӣ яъне солярка феълан 12 сомонию 50 дирам аст, ки дар муқоиса ба моҳи гузашта бештар аз 1 сомонӣ гарон шудааст. ин нархномаи ҳудуди душанбе аст. Дар минтақаҳои дурдаст арзиши сӯзишворӣ аз ин ҳам гарон аст. барномаи ҷаҳонии озуқаи Созмони Милали Муттаҳид, ки вазъи умумии бозори Тоҷикистонро баррасӣ мекунад, дар гузориши нави худ гуфтааст, нархи миёнаи сӯзишвории дизелӣ, бензин ва гази моеъ нисбат ба ҳафтаи гузашта 3.18% боло рафтааст. мақомот ва баъзе ронандагон гуфтанд, аз ҳама бештар нархи сӯзишвории дизелӣ рӯ ба афзоиш аст. кормандони баъзе аз нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ гуфтанд, поин ё боло рафтани нарх аз онҳо бастагӣ надорад, балки нархномаро мақомот барои онҳо муайян мекунад. дар хадамоти зиддинисории Тоҷикистон, ки салоҳияти танзиму таҳлили нархҳоро дорад, мавзӯъро чунин шарҳ доданд. ин пеш аз ҳама рабт дорад ба он ҳодисаҳое ки таи моҳҳои охир дар Ховари Миёна ба амал омад. ин низоъҳои байни давлатҳои аз он ҷумла байни давлати Эрон ва Иёлоти Муттаҳидаи Амрико албатта бевосита таъсирашро ба бозори маҳсулоти нафтӣ ва гази моеъ расонда метавонад. ба гуфтаи ӯ, Тоҷикистон бештари маҳсулоти нафтии худро аз Қазоқистону Русия мехарад ва дар ин ду кишвар ҳам нархҳо боло рафтаанд. дар ҳамсоя кишварҳо аз ҷумла Қирғизистону Ӯзбекистон ҳам сӯзишворӣ гаронтар шудааст. болоравии нархи сӯзишворӣ дар Тоҷикистон дар ҳоле иттифоқ меафтад, ки ахиран ҳукумат барои ворид кардани маҳсулоти нафтӣ ва газ молиёт ё андози нав ҷорӣ кард. бар асоси қарори ҳукумат минбаъд аз ҳар тонна бензин, сӯзишвории дизелӣ ва газ 30 евро пардохти экологӣ ситонида мешавад. феълан ҳангоми ворид кардан ба Тоҷикистон аз ҳар тонна маҳсулоти нафтӣ 70 евро андози аксиз ситонида мешавад. ба ин тартиб акнун аз ҳар тонна маҳсулоти нафтӣ 100 евро молиёт ё андоз мегиранд. бозори сӯзишвории Тоҷикистон пойбанди бозори берунӣ буда, ба иттилои расмӣ дар 4 моҳи соли ҷорӣ ба кишвар 483 000 тонна сӯзишворӣ ворид гардидааст. воридоти ин навъи маҳсулот соли 2025 1 212 000 тонна будааст.